салом, як хабар. 21 сентябр мо шумо имкон дорем ки боз як бори дигар ба фазои гузашта баргардем. дар навор лаҳзаҳои ҷолиби ҷашнвораҳои қаблӣ авторетроро тамошо кунед ва ба як маросими пуршукӯҳтар омода шавед. дар ин мавсим шуморо муаррифии ретро автомобилҳо, тамғаҳои муосири он, мусиқии ҷаззоб, маконҳои суратгирӣ ва як ҷаҳон эҳсоси хотирмон интизор аст. ҳасрати рӯзҳои гузашта ва лаззати замони муосир дар ҷашнвораи ретро авто ва ретро мюзик плюс 2024 омехта шудааст. 21 сентябр соати 16 дар майдони 800-солагии Москва шумо ва дӯстонатонро барномаи рангин, муаррифии мошинҳои ретро ва технологияи муосир интизор аст. фестивал бо дастгирии шаҳрдории Душанбе баргузор мегардад. парди фенкис давои босамар барои фарзанди шумо. бо парди фенкис аз ширкати Мегафарм хурдсоли шумо дураста ба аз дунёи кӯдакӣ лаззат мебарад. хабарҳои бештар дар телеграм канали